бахшида ба ҷашни наврӯзи фархундапай дар деҳаи Ланглифи ноҳияи Ҷаббор Расулов мусобиқаи варзишии наврӯзӣ баргузор шуд. Варзишгарон ва ҳаводорони сершумори гӯштини миллӣ гӯштингирӣ дар баробари сокинони ин деҳа аз дигар минтақаҳои кишвар ва ҷумҳуриҳои ҳамсоя дар ин чорабинии варзишии наврӯзӣ иштирок карданд. Аз тарафи масъулин ва меҳмонон дар маросими ифтитоҳи чорабинӣ қайд карда шуд, ки наврӯз аз ҷашнҳои қадимаи мардуми мо ба ҳисоб меравад, ки яке аз рукнҳои муҳими худшиносиву худогоҳӣ унсури ҷудоинопазири фарҳанги миллӣ буда, гузаштагонамон онро ҳамчун пайки шодиву сурур, оғози бедории табиат, мавсими киштукори баҳорӣ ва фасли шукуфоӣ таҷлил менамуданд. Мантиқу фалсафа ва моҳияту ҳикмати наврӯз аз донишу хирад, меҳру муҳаббат, сулҳу субот ва шодиву нишод иборат буда, дар тӯли ҳазорсолаҳо барои мардуми мо ҳамчун омили ҳастисозу муттаҳидкунанда хизмат кардааст. Зеро ин ҷашн ба қалби хурду бузург суруру шодӣ мебахшад, тамоми афроди ҷомеаро сарҷам месозад ва кулли мардумро ба дӯстиву самимият ва меҳру муҳаббати инсонӣ нисбат ба ҳамдигар фаро мехонад. дар чорабинӣ кӯдакону наврасон, аниқтараш хонандагони варзишдӯсти муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии ин деҳа рӯи майдони рақобат омада зӯрозмоӣ карданд. Сипас паҳлавонон аз ҳамаи минтақаҳои кишвар ба майдон баромада малакаи маҳорати худро дар ин намуди варзиши миллӣ нишон доданд. ман се ҳарифи худро мағлуб кардам. ҳоли мусобиқа пеш аст. дар оянда ҳаракат мекунем. мусобиқаи ҷумҳуравӣ байналхалқӣ иштирок карда байрақи ҷумҳурии Тоҷикистонро баланд бардорам. вақте ин мусобиқаи наврӯзӣ мешавад, варзишгаро ҷавонҳо ҳавасманд мешаванд. маврид ба зикр аст, ки сокинони деҳаи Ланглиф ҳамасола ҷашни наврӯзро бо баргузории чорабиниҳои варзишӣ аз ҷумла гӯштини миллӣ таҷлил менамоянд. шояд дар сатҳи баланд ҷараён гирифтани ҳамин чорабиниҳои варзишии наврӯзӣ бошад, ки қариб ҳамаи сокинони ин деҳа аз хурд то бузург ба варзиш шавқу рағбати беандоза доранд. хушбахтона бо ибтикори президенти маҳбуби мо наврӯз мақоми байналмилалӣ гирифт, ки ин боиси ифтихор аст ва чун ҳазорсолаҳо мардуми ин деҳа, деҳаи паҳлавонпарвар, деҳаи Ланглиф ба ин ки асосан сатҳи наврӯзи Ланглиф барои паҳлавонони Ланглиф дар радифи чемпионати ҷаҳон аст. чунки дар ин ҷо дар назди пирони кор аҳли деҳа тамошобинон ғалаба кардану ва номи нахуст паҳлавони Ланглиф шудан бисёр як чизи ифтихор аст. аз қадим як рукни асосии ҷашни наврӯз ин паҳлавонӣ буд, ки имрӯз дар тамоми кӯҳи дарҳои Тоҷикистон дар варзишгоҳҳо наврӯз тантана дорад. тамоми паҳлавонҳо ин рӯза наврӯза аз ҳама бештар интизор мешаванд, чунки наврӯз ҷамъбасти тайёрии паҳлавонон дар давоми сол аст. аз тарафи сокинони варзишдӯст ва сарпарастон барои ғолибони гӯштини наврӯзӣ тӯҳфаҳои хотиравӣ ва маблағҳои пулӣ омода карда шуда буд. беҳтарин паҳлавононе, ки дар ин мусобиқаи варзишии наврӯзӣ дастболо шуданд, бо тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ карда шуданд. хотири баланд ва чеҳраи шоди сокинони ин минтақаи зебои кишвар бозгӯи он буд, ки наврӯзи фархундапай ба онҳо имсол низ файзу баракати тоза оварда, онҳо бо рӯҳияи болидаву хотири шод то наврӯзи дигар заҳмат кашида барои ободии кишвари маҳбубамон саҳмгузор хоҳанд шуд.